ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон. Бародарои азиз, имрӯз гап мезанем дар бораи коронавирус. Вирусе ки имрӯз тамоми дунёро ба ташвиш овардагия ва тамоми дунё дар пайи пайдо кардани ваксини анами вирусанд ва тамоми дунё мубориза бурдаест ба зидди анами вирус ва овозаи анами вирус ба ҷумҳурии мо омад расид ва алҳамдулилло имрӯз ягон нафар ба қайд гирифтагӣ нестад дар Тоҷикистон ки гирифтори касали коронавирус бошад. Бародарои азиз, ҳуҷҷатотон тамом шуда мехоҳед граница бигзаред. Пас ба Акай Муҳиддин муроҷиат кунед. Акай Муҳиддин зиёда аз 7-8 сол аст ки муҳоҷирони тоҷикро аз Москва ба Қазоқистон мебара меёра, яъне хати сарҳад Москва-Қазоқистон. Беҳад одаи боваринок ай. Айнои мо гап занем, иншоалло барои шумо тахфифо мекунад. Ассалому алайкум. ва шукр мекунем ва дуо мекунем ки худованд ҳеҷ вақт ягон нафар мусалмон ё ягон нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон гирифтори анами касал нашаванд. ва овозаҳое ки имрӯз гӯё ки кадоме дар Тоҷикистон касали коронавирус шида бошад ё шидай ҳамин овозаҳо дар бародаро бовар накунед, ин ҳамаш дурӯғ ай ва мехоҳем дар бобати ҳамин масъала якдига сухан кунем. мо дар бораи вирус бисёр гап намезанем ки вирус чӣ хели вирус ай куҷо пайдо шуда, чӣ хел пайдо шуда, чӣ зараро дорад, ба хотире ки дар ин масъала бисёр блогерҳо гап задагиянд ва мо гап мезанем дар бораи шароит ва ҳодисае ки ин шабу рӯз дар ҷумҳурии мо шидестем. дар ҳамон масъала мехоҳем гап занем ва масъалаи асосӣ ҳамине ки ман намедонам ки вирус ба орд чӣ робита дошта бошад. дар тамоми дунё давода кӯшиш кардааст ки ваксини анами вируса пайдо кунанд ва дар Тоҷикистон мардум намедонам ай куҷо овоза фаҳмидагиянд ки Тоҷикистон коронавирус омада ва ҳама дар даводаи ордхариянд. Орд ман як услуби табобаткунии коронавирус бошад ё намедонам ба хотири чӣ ё ин чиза харидорӣ кардааст мардум ва тамоми бозорҳоро барпо хезондагиянд ва ҳама мардуме ки пул доранд ва имконияти харид доранд ҳамаи бозорҳоро забт кардагӣ мақсад орд харидастанд ва дар кӯчаҳоу шаҳрҳои мағозаҳои кӯчаҳои шаҳри Душанбе бигӯем қариб ки орд намонд рӯзи аввал ва мехоҳем дар ин масъалаҳо суҳбат кунем. аввалаш ки бародаро орд харидан ва захира кардан ин роҳи наҷот аз коронавирус нест ва ин фикрам бениҳоят хатоаш. бисёриёро мо пурсидем ки ака барои чӣ орд мехарӣ, ҳамин ордро чӣ кӯмак мекунад, мегӯяд сарҳадҳо яъне границаҳо маҳкам шудагиянд, шояд ки орд дигар ҷумҳурӣ надрояд. баъд ҳамин гапа чӣ хел фикр кард ҳамин бародар мо дазад ман намедонам. орда 2 қобча харидӣ, 2 моҳа захира кардӣ ва баъди 2 моҳ дар ҷумҳурӣ орд тамом шид. баъд чӣ кор мекунӣ? ба фикри шумо ҳамин границаҳо ҳамин хел маҳкам местоянд ва мардум ай беузоқагиро мебаранд. мақсади ин фикрҳо хатои ин фикрҳо хоме бародаро ба мақсад ба таҳлука дода нашавед ва алҳамдулилло хӯрока дар сол аср сол ва айни серию прияй алҳамдулилло хӯрока ба ҳама мерасад ва муроҷиати ман ба он нафарое ҳастанд ки имконияти харид кардани анами орда доранд ва мераванд мехаранд, майли ошно шавад, леки фикри мардуми камбизоатам кунед. ин паника ё ин овозае ки шумо бардоштед ва ин талотупе ки шумо дар бозорҳо карден ва шояд як зан ё як модари камбағал, як бевазан ё намедонам як нафари камбизоат дар хона шояд шишта анами хабарҳоро фаҳмида бошад ва дар фикр зада бошад ки ман чӣ кор мекунам, ман куҷо орд мехарам ва ман чӣ кор бояд кунам. ва шояд нафарое ҳастанд ки ҳозир муҳоҷирое ки маро тамошо доранд, шояд нафаре ҳастанд ки айни ҳол маоша гирифтагӣ нест ва анами ҳодиса ва анами овоза дар гӯшти хонаводаи анами нафар расидагия ва дар инҷа падару модар, дар уҷа худи анаму муҳоҷир мақсад фикр кардааста бошад, переживат кардааста бошад ки ман чӣ кор кунам ки як қобча орд ба хонама бихарам. бародари азиз, ман шумода гуфтанем ки орд хӯрока ба ҳама шукри Аллоҳ мерасад ва амборҳои ҳукумат пурай ордай, пурай картошкаву пиёзай ва ҳеҷ вақт ба ягон ҳукумат барои як вирус шида сарҳадша маҳкам намекунад, яъне граница маҳкам намекунад ки маводи хӯрока надрояд. агар ки орд дар Тоҷикистон тамомам шавад ва ҳамаша харидориам кунад барои овардан ва таъмин кардани аҳолӣ ба озуқа лубои ҳукумат бигем саъю кӯшиш мекунад. ва бародарое ки анами хабарҳоро фаҳмиден ва имконият надоштем ки орд харидорӣ кунем барои хонаятон, равған харидорӣ кунем, ягон майда ташвиш накашем. бародаро ба шуморо мерасад ва ҳам орд, ҳам равған, ҳам шакар, ҳамаи чиз серию прия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи чи ба ҳама мерасад бародаро
برای همین این ویدیو من به خاطر چی کردم؟ به خاطر شاید برادرای بودن که در مهاجرت مهنتی بودن و یا بودن نفرایی که شاید میخواستن ارد بخرن و عین حال همین چیز ویدیو ما رو تماشا دارن و پریشان کردن که چیکار کنیم، یگام کار نکنیم، همه 100% همه جوباجوی نما رنگ شمایم، یگام چی نخریدم، همه تینج آرامه. خلاص انم خیلی تینج آرام بسه و دعا کنیم که همین ویروس داخل کشور ما نشوه و یگام نفر گرفتار همین کسل نشوه. شاید برادرای عزیز ما همین کرونا ویروس یگام ضرر نبینیم، شاید یگام نفر گرفتار کرونا ویروس در جمهوری ما نشوه، یگام که ضرر نبینه، اما همین اوضاعی که ما برداشتیم در تلاطم‌هایی که ما در بازار کردیم، شاید عین حال باشد زنی که باشد اویله کمیزاده که امکانات خریداری کردن انمی ارده یا انمی روغن کرچکا پیاز نداشته باشه، شاید گرفتاری سکته دل شوه. ای فکر بسیار که من چیکار میکنم که مردم خرید من نتونستم خریده، شاید دوله نشوه، نمیدونم باگون کسل گرفتار شوه. و خاطر همین برادرو آرام باشین، همه تینجا به همه میرسه، برادرو زیق نشوین. یگام حکومت یا یگام دولت یا یگام نفر اجازت نمیده که مقصد به خاطر یک ویروس و پون جمهوری ای گرسنگی بمره. به خاطر همین برادرای عزیز به تعلقه دادن نشوید، به تشویش دادن نشوید، همه تینجا آرامه، فقط دعاگو باشین، ان شاء الله همش خوب میشه. در امان الله، خداوند نگهبان علیکم و شما باشه. нафароне ки дар Федератсияи Русия қарор доранд ва мехоҳанд ки рақамҳои телефони мобилиашон 48 7 1 ё ин ки 0101 ё ин ки 0202 бошад, хулас рақамҳои девона дошта бошанд, метавонед ба рақамҳои рӯякнамуда муроҷиат кунед ва 20% пули шумо ба хайр хоҳад рафт.